ҳукумати шаҳри Душанбе дар ҳамдастӣ бо рахш таксӣ тасмим гирифтанд дар пойтахти Тоҷикистон бузургтарин ярмаркаи намоиш ва фурӯши маҳсулотҳо роҳандозӣ кунанд. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Руслани Зарбоз, сардори шуъбаи маркетинги рахш таксӣ ба Спутники Тоҷикистон дар назар аст ки як ярмаркаи бошукӯҳтарин ба унвони соли нави 2020 дар хиёбони марказии пойтахт Рӯдакӣ роҳандозӣ шавад. Вай афзуд ки ба ин ярмарка бозори бузурги фурӯшии маҳсулоти мухталиф соҳибкорони муваффақ даъват мешаванд ки имкони мусоид барои муаррифии маҳсулоти онҳо фароҳам мешавад, то сокинону меҳмонони пойтахт имкони ошноиву хариди онҳоро пайдо кунанд. Аз ҷониби созмондиҳандагон дӯконҳои махсуси ородашуда пешниҳод мешаванд ширкатҳо онҳоро ба иҷора мегиранд. Афзуд Рустани Сарбоз. Ярмаркаи соли нави 2020 аз 1 декабр то 10 январ ва ҳамарӯза аз соати 10 рӯз то 1 шаб идома мекунад. Тамоми сокинон ва меҳмонони пойтахт метавонанд дар он ширкат кунанд, гуфт сардори шуъбаи маркетинги рахш таксӣ. ин буд видеои имрӯзаи мо. ҳатман дар комментария нависед. Хеле хушрӯ ва зебо, хеле пешрафтаҳои зиёд аст ба Душанбе, Тоҷикистон. Хеле шодем. Шумо чӣ фикр доред? Албатта нависед.